ассалому алайкум дӯстони азиз, мардими ютуб, подписчикои канали ютуби Хона ТЖ, мардими дурай ватан, заминхаро, мошинхаро, квартирахаро. имрӯз 23 май соли 2025 сол шумо дар канали ютуби Хона ТЖ ҳастен. навор кардем навори зур, беҳтарин хонаҳо, беҳтарин квартираҳои арзон баҳри шумо. ҳамаша тамошо мекунем ва дӯстон барои реклама рақамҳоро мегузорем. заминаи мошинаи хонаҳаи квартираҳаи чизе боша дар WhatsApp роиш кунен. наворҳои баъдина дар YouTube, дар TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метем. ба хотири пешрафти канали Хона ТЖ лайкҳо қатъи поддержка мекунем. дар аму комментария нависен аз кадом территорияҳо шумода хона дар кор. оиди ҳар як хона мақсад рақамҳои соҳибмулкҳоро мемонем, навора тамошо карда монем, баъд кадом хонаи маъқул мешава занг бизанен, масъя кунен, лайк монен, подписатсия кунен, навора сар мекунен. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати акаи Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷӯзистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷӯзистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кӯлов, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликӯл, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Ҷӯзистон мерасонанд. марҳамат, бортона аз думи канали ютуби Савдо ТВ занг зада рӯй кунен. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар шаҳри Душанбе, айни Гарадок, нархи зурне ки 45 квадрата дар якум этаж хона қарор дорад. дом бошад, доми 4 этажаҳай. ремонт читаро мебинед, замонавӣ кардагӣ. болош чизи 4 савдо мешавад. бо чизи 4 290,000, 26,300 доллар. фикр мекунам ки навори зурай. хонаҳои арзон беҳад бисёре бародар азиз, тамошо карда монен. хоб дар рафти тамошои навор лайкҳо қатъи поддержка кунен, дар канал подписатсия кунен ва хонаҳои фурӯшӣ боша, заминҳои фурӯшӣ чизе боша рӯй кунен, реклама кунен, фурӯшта гузорем. оиди хона рақамҳои WhatsApp-ша мегузорем, ахираш 4919 занг бизанем. квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. ҳамин канали Хона ТЖ да бовар кунен, ҳар як хонаҳои рӯй мекунанд. ино савдо мешавад худохоҳ дӯстон, ҳамашон. ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, духонагаи 48,7 метри квадрата, доми 11 этажа, хона дар 7 этаж, 275,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. бино мега лифт дорад, тирезаҳои хона раҳи калона нигоҳ мекунад. дом тайёр, мардум ремонт доранд. як хонага вариантам дорад, ду хонага вариантам дорад. мақсад хона ми дом дар сари роҳай, тирезаҳои хона роҳи калона нигоҳ мекунад. чӣ тавре ки тамошо кунен, ҳамин ҳолат дар сентр, ҷои обод, ҷои беҳтаринай 275,000 сомонӣ мегӯяд. аз думи канали ютуби Хона ТЖ ҳамин якада занг зада чахчах кунем бачаҳо азиз. анак лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен, чизе боша рӯй кунен, реклама кунем, фурӯшта гузорем. баъдан дар аму таги комментария нависен аз кадом территорияҳо шумода чанд сомона хона дар кор, квартира дар кор, замин дар кор нависонда монен. ҳаракат мекунем ки ёфта навориш кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восеъ, кӯчаи Амиршоев, нархаш бо маслиҳат, ҳуҷҷато 100% ҳай. ина ҳавлӣ, мана ҳавлӣ, срочна фурӯхта мешава. кӯчаи Амиршоев, ноҳияи Восеъ. видео дароз буд, камтар ускорид кардем ки мақсад ҳамин видео дарози баъд нашавад дӯстон, чунки як хона нест, охи якчанд хонаҳоро ҷобаҷо карда, монтаж карда навор кардем. ҳуҷҷато 100% ҳай, нархаш бо маслиҳат ҳай. 5 хона дораву 6 сотих замин дорад дӯстон.
номери дастӣ, номери ватсапшона мегзорем. маълумоти праша ҳамроҳи ака занг зада чахчах кунен. ана ака лайкора монена дар канали Хонатеҷа подписатся кунен. хуб, навор ки маъқул шуда боша, дар аму таги комментария нависен ки Хонатеҷа ба пеш. баъдан оиди хона ҳамроҳи соҳиби мулк чахчах кунен. дӯстон азиз, чизе ки мо дар роӣ мекунем, ҳаракат мекунем, видеонавори фасон карда, монтажи хушрӯ карда, бариш мо пешниҳод бигардонем. албатта ки талаботи хонаҳо мақсад зиёдтар ки ҳастанд, мо ҳам чикор мекунем, пашти 2 рӯз пас, 3 рӯз пас навора мегзорем ки харидорҳо ҳам бисёранд. навораи моро дӯстони азиз фақат хонахаро тамошо мекунанд. хеле не ки мисол мошинхаро тамошо кунанд. мардуми хонахар дар канали Хонатеҷа подписатся мекунанд. мардуми хонафурӯшам моро тамошо мекунанд. дӯстон азиз, хулос ҳам хеле гапҳо дар пушт дар таги агарот боз мақсад чанд сотих дигар нигоҳ кунед ҳаста. дӯстон азиз, ин ҳами қайга аз наҳоҷатхона, иҷа анҷомхонаш, иҷа агароташ, ина об. дӯстон азиз, маълумоти праша акақати чахчах. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки духонага масоҳати 51 метри квадратӣ, сеюм этаж, ноҳияи рӯдакӣ пеши бозори Сафина. нарха бинен 320 000 сомонӣ. абача 51 квадратара метавонӣ дар 320 000 бихариш. телефоношо ватсапошам мегзорем, масиҳат кунен. шикатур монтаж дора, инами дом. дӯстони азиз, муомилаи созам дора. занг бизаво, масиҳат киво бихариш. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роӣ карданд дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Гулханӣ. се хона масоҳати 2 сотих замин, нарх 290 000 сомонӣ. муомила дора. хона дар Ҳисор, тарафҳои Гулханӣ. об свет дора. наздикиша мактаб, магазин, медпункт, гирду атроф маҳкам. хона бо арзон мешавад. дӯстон, маълумоти пираша занг бизанен. ватсапшон +7 901 717 82 53. аз номи канали ютуби Хонатеҷа связда буроен. лайкора монен, подписатся кунен. бача азиз, нашоти ин хона хитом бо далши. видеора тамошо кунен. хона чӣ хел ҳолатай, кадом состоянӣ савдо карда мешавад. ин ҳами ҳолат. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роӣ карданд дар шаҳри Душанбе, дар Аманал, деҳаи Мехтарӣ ҳаст ку. 4 хона ҳай, 6 сотих замин дора. ремонти хушрӯ ҳай. мақсад зиндагӣ кардан мешавад. тайёракай барои зиндагӣ кардан. нархи соз. мактаб дора, беморхона дора, масҷид дора, аптека дора. ҳамаш наздик. ҳуҷҷат дора. ремонти хона чӣ тавре мебинед, ҳамихел проектшам фасонакай. нигоҳ кунед дӯстон азиз. хуб, 4 комнаташ 100% ҳай. хонара сохтагем 2024 сол. 3 та 6 метра, 1 та 5 метра. свет ҳастай, об ай ҳамсоя мегирем. проблема нестай. чашма овардестян. 4 комната, 4 та подвал дора. агар имконият пайдо кунӣ мега, ҳамин подвалам хона карда метавонӣ. марҳамат 420 000 сомонӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Пахтакор. 4 хона бо фундаментош тайёрай мега. 12 сотих замин бо 3 дар хонаи времянка тайёрай мега.
нархша 300,000 сомонӣ мега. рақамҳои ватсап дастӣ мегузорем, занг мезанем. дар наздикиш мактаб, магазин, медпункт, обсвет ҳастае. ҳуҷҷатам дора. срочна 300,000 сомонӣ боз муомила дора. ҳамун каналҳое ки хонаҳои фурӯшӣ реклама мекунанд сон, толка хона реклама мекунад. агар ки шумо хонафурӯш бошед, дар ҳамун каналҳо чикор кунед? хонаҳоатонро дар реклама гузоред. дар оҷа шанси савдокунӣ зиёдае, чунки ҳама мардум хонахар ҳастанд. мисол 1000 обуначӣ боша, 1000 нафар ба хотири хонахарӣ чикор кардай, подписатсия кардай. ёки 20,000 боша, 20,000 одам ба хотири хона харидан чикор кардай, обуна шидаги. ба ҳамин хотир мақсад ҳам каналҳое ки хонаҳои фурӯшӣ мемонанд, фақат дар ҳамун каналҳо хонаҳоатонро дар реклама гузоред, савдо мешавад. вақте ки дар реклама гузоштед дӯстон азиз, ҳамун нархотонро нархҳои ҳавоӣ намонед, ки вай ҳеҷ вақт савдо намешавад. хонае ки арзанда ба нарх нест, вай савдо да намеравад. нархи навора пеш аз реклама гузоштан аз 1-2 бародар нафаре ки мефаҳмад, ҳамо да 1% шем, баъд реклама да гузорем бародар азиз. оиди хона 300,000 сум мега. хуб, бо маълумоти бештарша акахати занг зад чахчах кунед. дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки назди ҳавлигӣ. нигоҳ кунед. город Сафонова мега 2 этажа 4 хона 110 метри квадратӣ 16 сотих замин дора. нарх 2 миллион рубл. И дар Русия. ватсап дастӣ мегузорем, занг бизанед. Смоленский област, дар Горни мақсад мебошад. обсвет дора, ҳуҷҷат 100% муомила дора. хона иваз карда мешавад ба хонае ки дар Тоҷикистон бошаву дар шаҳри Ҳисор боша. хона ай вокзал мега 3 километр дур. дар вокзал электричка ҳастай, хуб поезд ҳастай, хулас ҷои ободай. ина марамад дӯстон, хона ҳамин ҳолат 2 миллион рубли русӣ мега, ки боз муомилаи созам карда мешавад. занг занен аз номи канали ютуби Хона ТЖ салом бирасонем бародар азиз. 2 миллион алиши ба хонае ки дар Тоҷикистон боша ва дар шаҳри Ҳисор боша. 2 миллион рубл нархи хона дӯстон. дӯстон азиз, навор тамом шид. ирӯза навори Хона ТЖ ба якчанд хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. чизе ки дорем барои реклама кардан дар WhatsApp роӣ кунед, реклама карда фурӯшта бигзорем. навор дар лайкора гузорен, дар канали Хона ТЖ подписатсия кунед ва баъдан дӯстон навор ки маъқул шид дар ҳамо таги комментар нависен, ки наворотон беҳтарин. зинда бошен дӯстон. раҳмат ба ҳаматон ки тамошо мекунед. ай ҳаматон дӯстон 100% розием бародар азиз.